اینا برادرو ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия хуш омадем ба канали мо бародаро имрӯз мо омадагем шаҳри Самарқанд яъни сехи сатил тағора ваничкои бессмертни истеҳсол мекунад ҳозир якта шунос мекунем сатилои бессмертни майдаш 9 литра мана дастаош мана инҷа нахел мешавад хоб сатилои бессмертни 12 литра инҷам ручкаи нахел ино хоб 16 литраш мана ин навигария бародаро 20 литраш мана ручкаш бо поёнам меравад ино ҳамаш бессмертни мешавад яъне намешканад ҳозир бо кувалдам зада нишон метем ина барои сохтмонам барои корои хонагӣ бад чорводам 100% мешавад ҳам калон ҳам чиай ручкошам хубай бад не тағорош аст тағорои бессмертни иношам барои чорво барои сохтмон барои дигар коровам боша ино 100% рафтан мегира и 25 литра мешавад бай не ваничко ҳар хел размеро ай на сиёҳиш размери майдаш мана хел барои малиаро мана иш 16 литра свети сия мана инҷа бо барои шоткаи майдаам чиз дорам хел чӣ мекунем тоза кардам майда кор кардам мегирем мана ишам бессмертни ваничка 16 литра инора метонед ай ҷои истеҳсолкунанда бо нархҳои оптои магазиндоро метонед харидорӣ кунед ҳозир акнун якта ба якта таи кувал монда ба шумо санҷида нишон метем якум сатили калони бессмертни яъне ин навигария дар ин завод 20 литрара ҳозир ба шумо зада нишон метем бародаро ё бисмилла дестина бародаро ин намешкана таи гов мемона сохтмонда истифода мебаред ягон чӣ намекунам хел рост мекунем бо рафтан мегира ина ягон чӣ не шикоф шидай не кафид ягон чӣ нашидай ана акнун ме тағорам зада нишон метем иам барои чорводоро барои сохтмон ҳама чида иам 100% рафтан мегира якта навшам ина инам зада нишон метем ягон чӣ намекунам ина бародаро ягон бало намезанад инам ҳам хел рост мекунем бо рафтан мегирам ина ягон кор накарда не шикоф шид не кафид хайна бо вазнима таи 80 100% рафтан мегирам харидорӣ кардани бошин рақамҳо дар навор ҳаст дар рӯи экран мемонем аз истеҳсолкунанда магазиндоро метонед заказ кунед аз номи канали Маъмур Азия гап занед ба шумо бо скидка карда метиҳад ҳозир инора таи кара ё ин ки лабо монда ба шумо бо эксперимент карда нишон метем дӯстони азиз ина акнун чӣ хеле ки гуфтем таи карада мемонем ваничкора месанҷем бародаро ба қуввати бо диққат тамошо кунед ина дӯстони азиз ягон чӣ накард ҳам хел мегирем рост мекунем бо рафтан мегирам ина ягон чӣ накарда не шикаст не кафид мана ишам ҳам хел рост мекунем бо рафтан мегирам мана ягон кор накарда не доғай мана ай дуруншам бинед ягон бало назада ана акнун тағорра месанҷем бародаро рафтем ина дидем бародаро ягон чӣ намекунад беҳуда ира бессмертни гуфтагӣ нест ҳам хел рост мекунем бо рафтан мегира ина 100% ай мона таи чорвода мемонад таи либой чида монад
با استفاده بردن میگیریم. اینا برادران صفاتش دیدین اکنون میتوانید با دل پر از استحصال کننده زکات کرده در مغازین تان برده فروشین برادران. سلامت و سربلند باشین. رقم‌ها در پایان هست.